Охе, мардак, ман мардайсам, да ҳамиҷа, да ҳар куҷо гаштаесам, бад тебла. Чӣ кор кунам? Э, ман мебарам пуга. Мардам пуга ҳамҷа мегире, ки баъде нашд. Ай, чӣ гап, ай, чӣ кора? Ай, бача, сир шидам, ба номи Худо. Ин ҳамин ин кор менам, иншоалло, ҳамин 15-20 рӯз кор менам, сума мегирам, миём хона. Чӣ кор мене бикунӣ ала? Ин безор шидам, э, ҳамин зиндагим безор шудагим ҳаминҷа. Ай. Кия? Чӣ проблема? Э, не, ман гӯш кун, Асандин. Занг базан хона, менем 20 рӯзига кор менам, ҳамин билет ма мегирам, мерам хона. Ман безорам ҳамин Россияи дунёшам, ай ҳамин дунёрам безорам. Мерам хона, ин хел ёнбор менам, хоб мерам. Ина бифаҳмерам ин зиндагира, ина биёям, ина биё бинам инҷара. Э, онаша хаб, охи да як кори хок хобам, да як ини битон. И чӣ гап, и чӣ ҳолай? Мардам ҳамин фикри ҳамин ғама ки 4 сум ҳамин кор кунам, ой кунам. Ай? Нуни хӯрдагим заҳрай. Бутун сир шидам охи. Уф, эй, дунё, эй. Ҳамин мемардам, пешам халос мешудам. Ҳамаш хубай. Охи чӣ кор кунам, э, бачаҷун? Ина саро кунам. Охи, ба номи Худо қасам, ҳамин ҳаракат дорам, ин дав дорам, охи ин мерам, як ҷо кор мекунам, ини наметиянад сум. Унҷа мерай кор мекунем, бизор 4 сум наметиянам, хотат мешава. Охи саро кунам, ина ина. Ина Ва, ва. бача айн ҷамъанам дора. Ай куло ба ина гап захада. Ва, ва. Саро кай ина? Ҳичи. Кор кайнам. Ай, омагим, оли ягон сум кор накардам, гӯя. Ина чанд моҳ шуд май? 5 моҳ шиди, чӣ кор накунем ҳамҷа? Ина. Фақат гаштесем. Ина. Ки бачак Москва да камино? Дар Тоҷикистон ай. Гуфтум ку кори. Ҳа, и бачаи калонит бет омад ӯ рӯз. Ҳо, бача калонӣ омад. И омадани ай? Не, ана ҳам мактаб тобиш кардем. Ҳамунҷа мехонад ҳамунҷа. Ина ба номи Худо қасам ку, ё ба Худо қасам, хиёл мекунад ки Россия ами Ранг Тоҷикистон, а? Тоҷикистон ку майли.